барои ман бисёр савол метиҳанд, ки сирри зебогият дар чи аст. Ягон сир надорад. Фақат мо бояд ки рӯйҳоямонро нигоҳубин кунем. Молочко барои умывания аз компанияи Faberlic микроби рӯи моро мекушад. баъди молочко мо сиворотка истифода мебарем. Як чакраш бас аст, ки ба рӯи мо равшанӣ ва кусокҳои тиллое, ки дар таркибаш дорад, зиёда аз 600 витаминҳо дорад, ки рӯи моро ҳамавақт зебову ҷавону рӯшноӣ мебахшад. баъди сиворотка шумо метавонед, агар шаб боша креми шабона, рӯз боша креми рӯзона. креми шабона бениҳоят бӯи хубе дорад, ки хунукии рӯи моро гирифта, бефарагии рӯи моро гирифта, ҳатто вақте ки субҳ мо аз хоб мехезем, ба рӯи мо як зебогии рӯшноӣ мебахшад. крем барои рӯзона. крем барои рӯзона дар таркибаш кусокҳои тиллое дорад, ки то дарун ба даруни пӯсти рӯи мо фоидааш мерасад ва рӯи моро аз ҳар гуна кунҷитакҳо, доғҳои офтоб, шамолҳо, кафидан нигоҳ медорад. ҳамааш дар видео маълум аст. нигоҳ кунед, ки як ҷилои нотакрор, як рӯшноии зебогии нотакрор барои мо мебахшад. крем барои гирди чашм. шумо медонед, ки креми рӯро дар гирди чашм мумкин нест ва крем барои гирди чашм ожангҳоро нест карда аспири моро нигоҳ медорад.